ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Сауду ТВ, мардуми ютуб, мардуми хонахар, заминхар, квартирахар. имрӯз 31 марти соли 2025 сол шумо дар канали Сауду ТВ ҳастед. 11 дона хона, 1 дона мошин набор кардем. Тамошо кунед мардуми азиз. ҳатман барои реклама муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира, ягон молу маҳсулоти фурӯшмӯша дар WhatsApp суратош ҳамроҳи маълумотош ва видеош роҳӣ кунед. навои баъдан дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонед мардуми азиз. аммо комментар нависед аз куҷо то чанд сума чӣ хел хона дар кор. аз рӯи комментҳои шумо навори баъдинара пешниҳод мекунем мардуми азиз. имрӯза навордам мақсад 1 дона мошин ҳастае ва 11 дона хонаи фурӯшӣ. хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираи фурӯшӣ баҳри шумо навор мекунем. то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ навор дар лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед. навора сар мекунем дӯстони азиз. адресҳоро бо диққат гӯш кунед. хонаҳое ки маъқул мешавад аз умми канали Сауду ТВ занг занед мардуми азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метавонем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд бошад. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туристон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азам, як мошина эълон мекунем. мегзарем ба қисмати хонаҳои фурӯшӣ. Opel Sedan роҳӣ мекардам дар ноҳияи Муъминобод. солаш 94, 25 000 сомон нарх. газу бензин. нигоҳ кунед мошина видед чӣ хел хушроҳакай. Седанҳо чем хачибеко мягкӣ мераванд. газу бензин, объём мотор 1.6, коробкаш механика. барои маълумоти бештар рақамҳои дастии WhatsApp мегзорем, занг мезанед. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази бензин кор мекунад. ҳуҷҷат надорад. чашкиёш варид надорад. нарх 25 000 сомон. боз муомила мешавад. савдо дар пеши ҳамаи Sedan. касоне ки мехарен 94 сол, гази бензин, объёмаш 1.6 простой, коробка механика, ана ҳамин ҳолат. срочно касе мехара, дасти WhatsApp номераша мондем. дутон занг занед бача азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, дар Ваданасос, тарафи Чорбоғ. хонара бинед бо тамоми санъатшай. 4 дар хона кардагӣ ва 7 сотих замин масоҳат дорад. қисмати дохили хонара фақат дар видео нишон метем. боз маълумоти пураша занг мезанед. 4 дар хона, 7 сотих замин масоҳат. маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp дута мегзорем, худатон занг занед. мактаб Садиқ ҳастай. заминои нав да қарор дорад. хона мега 1 солае мега сохта шидагӣ. дарунаш ремонти зур кардагӣ. хоб светш 24 соат ҳастай. обш хай касоне ки мехара худаш мегзарона. дута баня, 1 то калидор, 4 та хона, ҳуҷҷатхона дорад, подвал дора, ошхона дора. алишам мешавад ба квартира вариантотона пешниҳод бикунед. агар ки маъқул моншид, можед алишам бикунем. хулас ба квартира ҳам алиш мешидай. чӣ тавре мебинед? 4 дар хона, ремонти хушрӯҳак. хоб оиди маълумоти пура WhatsApp шона занг занед. нархша 500 000 сомон мега. боз муомила дорад. 500 000 сомонӣ. лайкҳо рамонед бачаҳои азиз. по-братски подписатсия кунед агар шумо хонахар бошед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшимон. адресҳои хонаҳоро бо диққат хушрӯ гӯш кунед. сабр карда навора тамошо кунед. мефаҳмонем номерои соҳибмулк ҳамроҳи нархам монда мешавад дар рӯи экран.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо 3 сурат: 5 комнатага 6 сотих замин масоҳат, хона бо хишти хом лой-блок бардошта шудагӣ, бо қувват мақсад кардагӣ, сесмошам аз 4 тараф ҳама қонуну қоидааш қатӣ. хоб ноҳияи рӯдакӣ маҳаллаи Шурчашма, Чоргултепа. хоб ҷамоати Чоргултепа, маҳаллаи Шурчашма, ноҳияи рӯдакӣ 5 дар хона 6 сотиха, мактаб ҳастай, бунгоҳи тиббӣ ҳастай, барқ дорад, об ба наздикӣ мешавад, нарх 200 000. ватсапшона занг занед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар поёни якшанбе бозори ноҳияи Ёвон. ҳами бовар мекунем биродари азиз, фикр накунем ки Савду ТВ фақат аз Ёвон ё ки аз Восе навор мекунад. аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон мо навор мекунем, чунки аз ҳамаи ҷо роимон мекунанд. ба ҳамин хотир ба дили пир чӣ дорем роӣ кунем. ҳами 46-47 000 обуначӣ ҳастай аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон азиз. хоб хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 3 комната масоҳати 5 сотих, поёни якшанбе бозори ноҳияи Ёвон, 3 дар хона. хоб савҳози 4 поёни якшанбе бозор мега. хоб нарша 250 000 сум мегем. касоне ки мехара муомила дора. рақамошам мегзорем, худотон дӯстон занг зада ин ҳами хонада қарор дорад. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшимон. ана боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 3 комната масоҳати 8 сотих замин, деҳаи Ҷалҷал, шаҳри Норак. бачакҳои Норак ҳамҷо ҳастен, нигоҳ кунед ака. 4 тараф маҳкам, хиштроак ремонт кардагӣ, пушти хона краска. хоб ҳамин ҳолат дарахтҳои калон калон деҳаи Ҷалҷалда қарор доштааст, шаҳри Норак. 3 хонага, 1 калидор, 8 сотих замин. хулас савдо мешавад срочна бо нархи 270 000 сомон. маълумоти пурра аз соҳибмулк занг зада талаб кунед. нафароне ки аз шаҳри Норак хоҳиши хона харид дорен, ҳамон нафаро занг занед. лайкҳо рамонед. агар шумо хонахар бошен, заминхар, квартирахар, мошинхар бошен, дар канал подписатсия кунед. мо навор мекунем барои шумо дӯстони азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшимон. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 2 комната масоҳати 6 сотих замин. анаи хона бошад дар шаҳри Леваканд, сарбанди пешина, Меҳробод да қарор дорад. деҳаи Меҳробод иборат аз 2 хона. як хонаш 5 ба 3 хонаи дуюм 4 ба 3 калидораш 255 ба 3 пешдолон 15 ба 290. нигоҳ кунед, як калидор ва пешдолони калон. об ҳаст, як дарёи калон мақсад аз пеш мегзарад. свет ҳастай, нарх 235 000 сомонай. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, ина дохили хона хеле ремонт 235 та каси мехара боз муомила мешава. рақамҳои ватсапша мегзорем, занг занед. навору маъқул шид ё ки нашид, ҳатман фикротон нависонед. чӣ молу маҳсулот боша роӣ кунед, рекламагаре никарда фурӯшта мегзорем. азиз, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартира ҳам навор кардем, медонед бача азиз. як комната квартира дар 7 ошёна дорои 45 метри квадратӣ. мардуми сарбаланди Ваҳдат. шаҳри Ваҳдат пушти ҳайкали Модарда қарор дорад. нигоҳ кунед, бино 10 ошёна дар 7 ошёна хона дорем. техпаспорт дора, шикатур, стяжка монтаж кардагӣ ва кондитсионер пешакӣ часпондааст. 80-90% мардум зиндагӣ доранд. алакай лифт ҳаст ва кор мекунад. дар назди дом, масҷид, мактаб, садиқ, беморхонаи марказӣ ва дигарҳо ҳастанд. пушти ҳайкали Модар медонем ки дар аму калсаҳои
қарор дорад бародар азиз. хоб нарх 265,000 сомон. касоне ки нияти харидорӣ дорен рақамҳои ватсапша мегзорем, занг зарен. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ як комната квартира дар якум этаже 43 метри квадратӣ, шаҳри Бохтар, урғани Пешина, Шабчароғда қарор дорад. 43 квадрат аст азиз. хона дар Шабчароғ, як хонага 43 квадрата, якум этаж, назди мактаби 12 ва назди хонаи пиронсолон дӯстон азиз. ҳаминҷа қарор дорад. ремонти хонаам хушрӯҳакай 275,000 сомон нархша мега. хелаки як ҳуҷрага будааст 275,000, не ки ҷои обод. ва дӯстон азиз, чизе ки ҳасташ шумо да чӣ молу маҳсулот дорем барои фурӯши реклама дар WhatsApp рӯй кунед, дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшша мегзорем. хоб хонаи нӯҳум даҳама як-ду бародар худошон гап задагиай. мақсад худотон гӯш кинен, иша мо гап намезанем. адресро гӯш кинен, маъқул боша зангшон занем бача азиз. нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳами хонаро мегем ба домош мошин бозори ноҳияи Восе мера. бо диққат гӯш кунед, кадомида лозим аст маърамат кард. хонаи фурӯшӣ 7 сотих замин, 5 дар хона, 1 калидор. бинем бозро чизе ки дар ҳамин навор мебинед, ҳамин хел бирен бо муроҷиат кунед. тамоми чизош ҳаст бозро. бинен хонара то дарвозаи замонавӣ часпондагӣ бозро. 4 дар хонаш ремонт кардагӣ аст, метрои зиндагӣ мекунӣ бозар. бинен ҳаминҷа қай кардагӣ. кухни бания алохона дорад. тамоми чизош қатъи фурӯхта мешавад. об, свет, ҳуҷҷат дорад хона. обш то даруни хонара овардагӣ. гирди атрофи хона маҳкаме бозаро. нархи хонара бошад 350,000 сомони футисай. бо савдодорай арзон мешавад. варианти алиши ба мошин бита сумбита болоиш мега. вариантиш қабул мекунем мега. дар пеш бо биям бина проекта кунам, бо савдои хуб ҳаста мега. ин қарора дар ноҳияи Восе, кӯчаи Ҷомида. номрои дастиш, ватсапиш дар рӯи навор баромадесай. кадоме ки хона дархост кабли шербачаи ноҳияи Восе, ина марҳамат ки худат замзад бира биби қатъяка савдо кун. салому алайкум ҳаводони азиз, ба шумо як хонаи фурӯширо нишон медиҳем. манзилимон ноҳияи Ҷавлин Балхӣ, так тарафҳои участкаи Янгтурмуш, буд шудани 4 бригад, саршавии 5 бригад участкаи нав мешавад. ҳавли обши 7 сотиқай, 7 сотиқ сохтумон рафтесай, гирдош полис имло кардесай. иҷода як метавонед оғулхона кунед ё ягон ҳизмхона. хулас видеоро бо диққат тоғиша тамошо кунед. айяла ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. хулас маҳаллаи нав мешавад, ферма, яъне ки заминҳои ферма будагӣ. хонаҳо ҳамаш ҳаст, мақсад ки ҳамсоё зиндагӣ кардесай. масъалаи об ҳаст, пушти ҳамин заборда об гузаштагӣ ушам нишон медиҳем. масъалаи светам гузаштагӣ. акнун бошад хонара барои шумо нишон медиҳем. ин симблоко ай ҳамин заборҳо, ай ҳамин хонаҳо мешавад, яъне ки забор бояд 10 ряд бичина. 10,000 дона симблок овардагӣ ҳамин хел места. ҳозир устоҳо чиндесай. хулас симблоко ай ҳамин заборҳо. хона времянка кардагӣ. так боло шифри азбезӣ мешавад. дута хона ҳаст тайёра. иша нишон медиҳем. хулас забор пушти хона ай ҳамҷаса мешавад. хона медураем. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. дарош оҳани мондагӣ, таҳш стяжка, ина шпаклёвка қатъи эмулсия кардагӣ. размери хона 5x3 мешавад. трезор пластики мондагӣ, туркпласт. монтажош ҳамаш тайёр медураем. қолинот оно монда зиндагӣ карда мегирем. шпаклёвка тайёр кардагӣ. анакнун бошад дим хона мезгардем. ин хонамонам размераш так 3x5 мешавад. хелиш 3, дарозиш 5. ин ҳам уже тайёрташ стежка кардагӣ, трезаш туркпласт. разведка, кулчатор, монтаж, потолокаш ДВП барои печка якта вақт буроварда мондагӣ зимистонда. ва акнун бошад исм мезгардем. дар инҷо як душевой ҳаст.
шӯрш ҳам қариб тайёр шудааст. Ина тамошо кунед. Наволи ремонт рафтааст. Потолокаш ДП печка мондаги, турбаш выход аст. Барои обузи кардан ҷо турба баровардаги, турба то ҳамҷара овардаги. Метавонед ки колодис карда барои ош чиқил карда мемонед. Ва акун инҷа ошхона мешавад. Ошхонаро бинед. Метавонед тандир мемонед, дегдон ҳамаш мешавад дохил. Ина болоша бинед. Инҷа бошад метавонед ки агон оғилхона мекунед, ҳизмхона мекунед. Хулас истифода бурда мегиред. Тайёрай обши ҳавли 7 сотиқай заминои фирма будаги. Акун инҷа хоҷатхона кардан мондагиай, колодис мондагиай, сета колодис мондагиай. Забор карочи баландиш 10 реатси меблог мешавад. Соҳочи нестай. Нархаш дӯстони азиз 270,000 сомонӣ 7 сотиқай. Ягон камбудӣ надорад. Мақсад метавонед ки ҳамҷа омада ина зиндаги кунед. Тайёр хонаҳо аст. Ипарада мусоб бо ягон оянда хона мекунед. Хулас акун заминошон камтар шурай. Акун ҳама медона. Лекин замина бардоштагиай. Засби кадаги 50 см монда бо засби кадаги ипарара нишон метем. Ипарао худо хат хона шида рафтаистай. Ипарада ина ҷо чанд та хона, ина барда як хона. Ҳаме кӯча гиламли раҳ мешавад. Хе кӯча ромада рафта мегирем. Оз ай беруна бор нишон метем. Ина пушти хона. Замина 50 см бо засби када баровардаги. Худаш инҷа ферма будаги, таш асфальт шидаги. Асфальт ай болош бо 50 см шағал санг партофта засби када хонара бардоштаги. Хона 270,000 сомонӣ. ҳуҷҷатошон 100%, ягон камбудӣ надорад. Марҳамат бинед, ина инҷа бо ниҳолҳо шунонда мондааст. Ку дӯстони азиз, хонаро дидед. 270,000 сомонӣ. Ноҳияи Ҷалдин Балхӣ, тарафи Янги Турмуш, чорум буд мешавад, чорум бургад, саршавӣ, панҷум бургад. Маҳаллаи Нав. Заминои нав дӯстони азиз. Ҳозир усудам омадагия ошам нишон метем. Ина кӯчаки ира танакалам хир монда, времени карда мондагия. Инами қим, санг, хок ҳамаш ай ҳами хонаай. Мақсад ки сохтумон рафтистай. Бемало шумо боқӣ мондаша истифода баред. Ҳозир ай пушти ҳами хона об гузаштагия. Бемало об хӯрдан мегиред. Об тоза. Мақсад ҳозир оба нав сар додан, ина об рафтаистай. Ҳамхеле. Обши ҳавли 7 сотиқ 270,000 сомонӣ. Симблок тайёр аст. Метавонед ки боқӣ мондаша бардошта буд кунед. Акун барои чӣ фурӯхтиста боша савол мешавад. Срочни сум дар кор будааст барои ҳамин фурӯхтиста. Ҳамин хел кӯча мешавад. Исам кӯча шидагиай уже раҳ аст. Инҷо уже фундаменташ рехтаги хона мешавад. Ипарам уже худохат хона мешавад. Исам бо раҳ мешавад. И тарафи чорум меравад. Чорум бригад. И поён бошад 5 бригад меравад. Янги Турмуш 5 бригад. Хулас мактаби 3 наздика, мактаби 3 1 километр қариб меброя Ленинграда. Ҳамин хел омада ҳамин хонара бинед мешавад. Рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Хонаи фурӯшӣ 7 сотиқ. Ҳама ҳуҷҷаташон ҳаст. Срочни сум дар кор будааст барои ҳамон фурӯхтаистай.